Номи Худованди ҷону хирад. Шоҳнома ватан аст, ватани бемаргӣ. Таъбири устод Гулрухсор. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзамонони ҳамзабони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Чуноне ки ваъда карда будем, акнун шакли асли Шоҳномаро дар қироати ҳамешагӣ, ҳамарӯза, ба таври пурра пешкаши шумо хоҳем гардонд. Гуфтори нахустин андар оғози Шоҳнома: ба номи Худованди ҷону хирад, каз ин бартар андеша бар нагзарад. Худованди ному Худованди ҷой, Худованди рӯзидиҳу раҳнамой, Худованди кайҳону гардон сипеҳр, фурӯзандаи моҳу ноҳиду меҳр, зи ному нишону гумон бартар аст, нигорандаи баршуда гавҳар аст. Ба бинандагон офаринандаро набинӣ, маранҷон ду бинандаро. Наёбад ба ӯ низ андеша роҳ, ки ӯ бартар аз ному аз ҷойгоҳ. Сухан ҳарчи зин гавҳарон бигзарад, наёбад баду роҳ ҷону хирад. Хирад гар сухан баргузинад ҳаме, ҳамонро гузинад ки бинад ҳаме. Сутудан надонад кас ӯро чу ҳаст, миён бандагиро бибояд баст. Хирадрову ҷонро ҳаме санҷад ӯ, дар андешаи сахта кай гунҷад ӯ? Бадин олату рою ҷону равон сутуд офаринандаро кай тавон? Ба ҳастиш бояд ки ҳасту шавӣ, зи гуфтори бекор як сӯ шавӣ. Парастанда бошӣ ва ҷӯянда роҳ, ба фармонҳо жарф кардан нигоҳ. Тавоно бувад ҳар ки доно бувад, зи дониш дили пир барно бувад. Аз ин парда бартар сухан гоҳ нест, ба ҳастиш андешаро роҳ нест. Гуфтор андар ситоиши хирад. Кунун, эй хирадманд, арҷи хирад, бадин ҷойгаҳ гуфтан андар хварад. Бигӯ то чӣ дорӣ, биёр аз хирад, ки гӯши ниёшанда зу бархварад. Хирад беҳтар аз ҳарчи эзид дод, ситоиш хирадро беҳ аз роҳи дод. Хирад раҳнамою хирад дилкушой, хирад даст гирад ба ҳарду сарой. Аз ӯ шодмонӣ, аз ӯят ғам аст, аз ӯят фузунӣ, аз ӯят кам аст. Хирад тираву мард равшанравон, набошад ҳаме шодмон як замон. Чӣ гуфт он хирадманд марди хирад, ки доно зи гуфтори ӯ бархварад? Касе ку хирадро надорад зи пеш, дилаш гардад аз кардаи хеш реш. Ҳушивор девона хонад варо, ҳамон хеш бегона хонад варо. Аз ӯи ба ҳарду сарой арҷуманд, гусиста хирад по дорад ба банд. Хирад чашми ҷон аст, чун бингарӣ, ту бечашм шодон ҷаҳон наспарӣ. Нахуст офариниш хирадро шинос, нигаҳбони ҷон асту они сипос. Сетои ту гӯш асту чашму забон, каз инат расад неку бад бегумон. Хирадрову ҷонро ки ёрад ستود؟ وگر من ستایم کی یارد شنود؟ حکیما چو کس نیست گفتن چه سود؟ از این پس بگو کآفرینش چه بود؟ تویی کرده کردگار جهان، شناسی همه آشکار و نهان. همیشه خرد را تو دستور دار، بدو جانت از ناسزا دور دار. به گفتار دانندگان راه جوی، به گیتی بپوی و به هر کس بگوی. ز هر دانش چون سخن بشنوی، از آموختن یک زمان نغنوی. چه دیدار یابی به شاه سخن، بدانی که دانش نآید به بن. گفتار اندر آفرینش عالم. ز آغاز باید که دانست درست، سر مایه گوهران از نخست. که یزدان ز ناچیز چیز آفرید، بدان تا توانایی آمد پدید. وزو مایه گوهر آمد چهار، برآورده بی رنج و بی روزگار. یکی آتش بر شده تابناک، میان باد و آب از بر تیره خاک. نخستین که آتش ز جنبش دمید، ز گرمیش پس خشکی آمد پدید. وزان پس ز آرام سردی نمود، ز سردی باز تری فزود. چو این چار گوهر به جای آمدند، ز بحر سپنجی سرای آمدند. گهرها یک اندر دیگر ساخته، ز هر گونه گردن برافراخته. پدید آمد این گنبد تیزرو، شگفتی نماینده نو به نو. ابر 10 و 2 7 شد کدخدای، گرفتند هر کس سزاوار جای. در او بخشش و داد آمد پدید، ببخشید داننده را چون سزید. فلک ها یک اندر دیگر بسته شد، بجنبید چون کار پیوسته شد. چو دریا و چون کوه و چون دشت و راه، زمین شد به کردار روشن چراغ. ببالید کوه آبها بردمید، ببالید کوه آبها بردمید. سری رستنی سوی بالا کشید. زمین را بلندی نبود جایگاه، یکی مرکزی تیره بود و سیاه. ستاره به سر بر شگفتی نمود، به خاک اندرون روشنایی فزود. همی بر شد آتش فرود آمد آب، همی گشت گردی زمین آفتاب. گیا روست با چند گونه درخت، به بالا برآمد سرانشان ز بخت. ببالد ندارد جز این نیروی، نپوید چو پویندگان هر سوی. وزان پس چو جنبنده آمد پدید، همه رستنی زیر خویش آورید. خور و خواب و آرام جوید همه، وزان زندگی کام جوید همه. نگویا زبان و نجویا خرد، ز خار و ز خاشاک تن پرورد. نداند بد و نیک فرجام کار، نخواهد از او بندگی کردگار. چو دانا توانا بود و دادگر، از ایران نکرد هیچ پنهان هنر. چنین است فرجام کار جهان، نداند کسی آشکار و نهان. خدا حافظ. گفتори навбатӣ Дар офариниши мардум.